бо мақсади ошноӣ пайдо кардан бо вазъи фаъолияти бозори молӣ шаҳри Панҷакент мо роҳ пеш гирифтем сӯи бозори мазкур. баробари ворид шудан мушоҳида кардем ки одамони зиёде дар ин ҷо ҷамъ омада буданду ҳама саргарми хариду фурӯши чорвоҳои хурду бузург буданд. дар аввал хостем бифаҳмем ки нархи чорвоҳои хурду бузург дар ин бозор чӣ гуна аст. зимни мушоҳидаҳоямон пай бурдем ки нисбат ба солҳои гузашта нархи чорвои хурду бузург дар ин ҷо хеле боло рафта харидоронро нигарон кардааст. дар ин бора яке аз сокинони шаҳри Панҷакент ки дар ин бозор ҳузур дошт чунин ибрози андеша кард. нархи навои бозори Панҷакент бениҳоят баланд рафтагӣ. нархи навои гӯшт ки агар ҳозир як гӯштсола савдо шудааст 3000 3500 бисёр кунадагар 25-30 кило гӯшт дорад. нархи наво бисёр баланд. мардум ба қаин намедонед сабабаш чӣ бошад ки нархи наво баланд рафтааст. бояд ки масъулони шаҳр нархи навояд ба танзим дароранд, назорат кунанд. баъд аз он хостем аз дохили бозор боздид намоем. ҳангоме ки дохили бозор шудем дидем ки дар он ҷо издиҳоми зиёди мардум барои хариду фурӯши чорво ба чашм мерасиду аз сабаби хурд будани ҷой барои қадам задан кас ба мушкил бармехӯрд. дар баробари ин набудани ҷойҳои муносиб барои чорвоҳои хурду бузург, бетартибона ҷобаҷо кардани чорвоҳо ва гурӯҳи харидорону савдогарон, набудани дарҳои алоҳида ва дигар мушкилотҳои ҷиддӣ харидорон ва савдогарони ин бозорро ба ташвиш овардааст. яке аз далолони ин бозор ки саргарми савдо буд доир ба нарху наво ва фаъолияти ин бозор чунин ибрози назар кард. вазъи бозор дар бораи халқ рафтори бозор ягон талабот ба ягон бозорое ки аст манайни Панҷакент ини Дупула талаботи шароити вай надорад. як татар ҳам гов медарод ҳам одам ҳам бадталаба медарод. ҳамин ба нигоҳ кара робаро мана чек мечинам налуг мегирам раҳо оворне ҳамин ба халқ нигоҳ кунам свет монанд шпан кунам гирдаша маҳкам кунам халқ дигар ягон роҳи корӣ намо танҳо ҳамин бозор мезанад занам мардам шароити то он вақте ки роҳи Россия яла шаваду агар зиндагии халқ пеш рава намедонам соати 3 мебед ман ҳамин дута буза доштосагед 10 сум мемонад ё 5 сум ё як мол зарам шпан кунам гирдаша гирам бозора свет монанд дари гов бозора ҷидо монанд мол бозора ҷидо монанд халқа парядка кунанд пулаш гиртосанд ҳама дар дари бозор як рафтору кирдор кунанд ки шароити халқ муҳайё шавад. шароит ки нест мана банк пул гирифтам мана мол дошта гаштагим дар бораи нархи наво фикратон чӣ? нархи наво боло рафт ҳозир мана ин буза 800 сум гирифтем 10 кило гӯшт мекунам 50 фурӯши 500 мешад. вай халқ бо фиреб кара 20 сум монда метем. сабаби болоравиш чӣ? сабаби болоравиш халқ ҳама нодон шуд. а бепули ҳама фикр мекунад ки абузи вай хушрӯш не бо моҳо мегирем як фиреб кара бо вай як фиреб мекунад далола ҳам хел зиндагӣ қонун намедона ҳам хел нарх буромадааст болоравиш не ки талабот ва ҷавоб наметиҳад ягон бозор талабот ва ҷавоб тиҳад ҳама я дар одам занак гов медарад худи як ҷо интервю дига ҷо гуфта партод дига ҷавоби худомо реклама мешавад. барои ҳамин ман ҳамин таклифи ман бозорҳои шароити муҳайё кунед нарху навои чека аррои мана инҷо бенависеги буссе гӯсфанси дига ҷо 5 те 10 те чӣ хел хоҳад. дар баробари камбудиҳои ҷойдошта дар ин бозор ҳамзамон дар назди он савдои сарироҳӣ низ ба роҳ монда шуда буд. бубинед ки чӣ гуна дар як макони ифлос ки орӣ аз микробҳо набуда ба саломатии инсон хатар эҷод мекунад навъҳои гуногуни хӯрокаро ба фурӯш гузоштаанд. дар замоне ки кулли мардуми ҷаҳон бо пандемияи коронавирус ё худ COVID-19 дасту панҷа нар мекунанду мардуми Тоҷикистон низ аз гирифтор шудан ба ин бемории вабои аср ҳарос доранд, аммо баъзе аз савдогарону соҳибкорон дидаву дониста ба саломатии мардум хатар эҷод мекунанд. дар ин бозор қоидаҳои бехатарӣ аз ҷумла фосилаи иҷтимоӣ, пӯшидани ниқоб риоя нагардида дар даромади бозор ягон намуди маҳсулоти безараргардонӣ аз ҷумла антисептик ба назар намерасид. дар муддати бештар аз як моҳ дар ҳудуди шаҳри Панҷакент 3 сӯхтор ба амал омад ки сӯхтори ниҳоие ки санаи 25 январи соли равон дар ошхонаи самарқандии шаҳри Панҷакент ба вуқӯъ пайваст ба ҷони чанд нафар шахсон хатар эҷод карда онҳоро ба бистари беморӣ кашид.
аммо мутаассифона дар ин бозор ҳолатҳои бехатарӣ аз сӯхтор низ куллан риоя намешавад. ин бозор бозори мол аст, яъне макони хариду фурӯши чорваҳои хурду бузург, дар ҳоле ки ин макон наметавонад бо шароити муносибу мусоид ба савдогарон имкон диҳад то озодона чорваҳои худро ба фурӯш бароранд ва ё чорво харидорӣ кунанд. ба заъми ин макони пулкоркунии баъзе аз савдогарони сарироҳӣ шудааст. ҳамзамон бетартибона гузоштани нақлиётҳо дар қади роҳ аз мадди назари назоратчиёни роҳ, яъне кормандони бда дур мондани ин макон низ камбудии дигареро ба бор оварда барои ҳаракати озодонаи нақлиёт ва пиёдагардон мушкилсор шудааст. баъзе аз савдогарони ин бозор доир ба ин камбудиҳои ҷойдошта чунин ибрози назар карданд ки на танҳо дар ин бозор, балки дар як қатор бозорҳое ки дар шаҳру деҳоти Панҷакент фаъолият доранд ба мисли ин бозор пур аз камбудиву норасоиҳо гаштаанд. як камбудии дигари ин бозор дар он аст ки дар дари бозор нафаре истода буду интизори онҳое буд ки бо чорво дохили бозор шуданд, зеро аз ҳар як нафаре ки бо қасди савдо кардан дохили бозор шудааст, ҳангоми баромад аз ӯ маблағи муайяне мегирифт. оид ба маблағҳои гирифташуда расид дода мешавад, аммо ҳаҷми маблағи гирифташуда дигар асту дар расид дигар рақам нишон дода шудааст. мо хостем бифаҳмем ки сари ҳар як чорво чанд сомонӣ маблағ гирифта мешавад. ин масъул ба мо гуфт калонаш 5 сум, дов 2 сола, майда 3 сум. майда амоли майда 3 сум, агов гӯсола 5 сум. вале чанде аз нафароне ки чорвои хурди худро барои савдо ба ин бозор оварда буданд фаҳмидем ки аз ҳар яке онҳо ба ҳаҷми 10 сомонӣ ва 8 сомонӣ маблағ гирифта шудааст. хулоса дар бозори моли шаҳри Панҷакент сар то по камбудиҳои зиёде ба чашм расида роҳи ҳалли худро меҷӯяд. чаро ин камбудиҳо муддатҳои тӯлонист ки бартараф намешаванд. умедвор ҳастем баъд аз ин гузориши мо ин камбудиҳо на танҳо дар ин бозор, балки дар дигар бозорҳои шаҳри Панҷакент бартараф карда мешаванд. гузориши Зоҳиҷон Яловиддин, Исмоилҷон Холов барои Пайғом.